ассалому алайкум дӯстон апо хӯарову подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон тарафи Корвонсити даҳум дарвоза қатори ростакӣ дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор асбобҳои электрикӣ ба монанди палисос, микроволнои печ, сакавижималка, утюг, тифал ва дигар он чизе ки барои рӯзғор истифода бурда мешавад, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. марҳамат тамошо кунед. дӯстон, агар касоне ки меҳмони канал шуда бошанд, марҳамат лайк монда обуна шаванд ва агар касоне ки дар канали ман обуна шуда бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам. ва агар касоне ки аз чунин асбобҳои электрикӣ хоҳиши харидорӣ карданро дошта бошанд, ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. аз ҳамин хотир шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед, чунки як лайки мондаи шумо метавонад навори моро дастраси дигарон гардонад. марҳамат акнун дӯстон, наворро тамошо кунед. неми чансна шай я бурда бураям бигӯягам ки якел ҷия стакана обороташ 1600 кашон зура баъд ҳастаи палисос ки хитоё 3000 навиштага ва дуруға навиштага 1600 беҳад намаисшам боямекунидина чанс ва нархами нархами 950 сомона ё 950 сомон ёш 850 сомона дубайский ибо калонтарак дубайский анаиши иш 700 сомона инҷа фирмаҳо тамам инҷа китаби назар бухонда бутунад бухоне инҷа фирмаҳо шаин амино ана бояд дарша мере иш чанд сомака иш 750 иш 850 сомон не 850 сомон бай нивош яка ё 650 ина ҳар ди 650 сомон не 650 ия 650 амки 850 ина ибо чанд сомон шай ё 700 сомон ё 600 сомон баъд ина ё 600 сомон ина ё 500 сомон 500 сомон нивошиянакай ниво ё сокажумалкан сокавижумалкотон чанд сомон сокажумалко яка 900 сомон оборотш якни мазура ина иш 500 сомон оборотш ҳазора ё истеҳсоли ки ҷонака истеҳсоли ё хитоя ё хитоя сифат хуб ана ёш чи барои дубай тайп кардан ва як карточка подарка аста миксеру не калон миксерам чида ки хушру буда я пасонам чи чанд сомон шай чи 400 сомон ини барои карточка не не ин миксер карточка неса чанд сомон шай ё 700 сомон неши ишака 1400 бай нивошиям 8 литра ё блендеру 390 сомона и бекафемолкашай а ёш ана 600 сомона дубайский ана на фирма евролюкс болот начка ана фирма ан ё блендеру евролюкс ана ба микроволновку шай любой нам бори вална микроволновку ай чанд сомон то чанд сомон ро дорем ай 750 сар меша ини ай 750 сар мешида инҷа тамошо кунед чанд намудуш ҳастай ин магазин беҳада як магазини калона вибршан калона бо ман рақамҳоро дар экрани навор мемонам шумо агар занг бизанед иншаалло ки любой тамин муомила дорад дастафка ба куҷое ки дар кора мо буда мерасонем дастафкашам агар бозор ки биёем ҷошам гав мезанем воқеъ дар бозори Корвон тарафи Корвонсити даҳам дарвоза ҷойгира ҳам даҳам дарвозаро медиро рост то охиша меёй анами чизо дар фурӯш монда шудагиа این میکرووندوفکای همه قیمت شانسما دوری اکا
قیمت 1350. کدام شایی وای جدا Завтра габет жуна машина шега. Уш 1250. اینجا فونکسیونشون های یه چند هم داریم اینجا فونکسیونشون هم اینجا پیشته باید هست organizasyon okuşu tarak olmuş bu kadar bine. Ne duhovkotun çansın bir dakika. Duhovka خلاقه ترکیش 750 سومونه. این بلوگی که ما در نوار آنمی 750 ترکیه اینا. Anam yani. Anami Türkiye. Badi şaka 550. O dil şaka 420 sima dora 470 sima dora. Ben anlamışım. Evet, tifalur همینجا کوی از سر کار خوشه بود. فلای سر. Ay cez. هم نرخوی تیفالو تمه بگو ابو اکی کی نرخوش هم چانسما تو چانسما دارین تیفالو حالا 45 سان میشه واقعا مثلا اینی چانسما شد این 170 سما اینی پراز رشنوشی این یک 70 iş 250 اینی 250 سونه iş 170 sürmüş iş 200 Я сад панжу. Ишт садашты. Садашты. Ян зуашты. Я садавто. Юш сад, я садавто. Я садавто. Дин сырча мı kaya? Сырча. Navatsına. Yani sırçı. Önce bu otikoyu fason almıyor. Otiko çansı almıyor. Otiko kela ay. Ya sadaştı. İş sesad panjı. İdi sad panjı. İş sesad panjı evrali. İş disad si. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таъсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то навори навбатӣ.